ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахбор бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзураи шумо мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. раванди корҳои созандагӣ дар кишвар хусусияти фарогир гирифта барои рушди устувории иқтисодӣ ва иҷтимоӣ заминаи боэътимод фароҳам овардааст. масъулият барои фардои беҳтар. истифодаи технологияҳои муосир, таҷҳизоти пешрафта ва ашёи хоми босифат имконият фароҳам меорад ки ҳаҷми истеҳсоли саноатӣ афзоиш ёфта сатҳи зиндагии мардум беҳтар гардад. саноати рушдёфта пояи иқтисоди пурқудрат ва рушди устувори ҷомеа. ҷорӣ намудани технологияҳои муосир, истифодаи усулҳои инноватсионии кишоварзӣ ва тухмии баландсифат барои афзоиши ҳосилнокӣ ва беҳтар гардидани сифати маҳсулот мусоидат мекунад. кишоварзии пешрафта заминаи амнияти ғизоии кишвар. фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ сол то сол густариш ёфта барои ташаккули зеҳнӣ, рушди қобилият ва омодагии онҳо ба таҳсил заминаи мусоид фароҳам меорад. таълими томактабӣ қадами нахустин ба сӯи фардои дурахшон. албатта ин барои омода кардани кӯдакон ба зинаи ниҳоӣ, яъне ба синфи як рафтани кӯдак мусоидат мекунад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе бо иштироки сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд. зоиршод Тағои Муродзода гузориш медиҳад. 16 апрел дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар кори он аъзои шӯро аз ҳисоби ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони вазорату идораҳо, ҳизбҳои сиёсӣ ва иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ширкат намуданд. дар ҷаласаи шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода фаъолияти шӯро дар соли 2025 ва нақшаҳои кориро барои соли 2026 мавриди таҳлил қарор дод. таъкид гардид ки самаранокии муқовимат ба коррупсия ба фаъолияти якҷояи мақомоти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ тавассути механизмҳои воқеии назорат, шаффофият ва ҳисоботдиҳӣ дар ҳама сатҳҳо вобастагии амиқ дорад. маҳз ба ҳамин хотир шӯрои миллии муқовимат ба коррупсия ва дар заминаи он комиссияҳои ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳр ва ноҳия таъсис дода шудааст, ки вазифаи асосии он ташкил ва амалӣ намудани чораҳои маҷмӯии муқовимат ба коррупсия ва ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти давлатӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад. иброз гардид ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 марти соли 2026 нақшаи чорабиниҳои амалисозии стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар марҳилаи дуюм солҳои 2026-2030 тасдиқ карда шуда, дар доираи он диққати асосӣ ба тақвият бахшидани чораҳои пешгирӣ дар соҳаҳои осебпазир ба коррупсия, ба хусус бартараф кардани омилҳои инсонӣ бо роҳи рақамикунонӣ ва таъмини шаффофият дар низоми идоракунии давлатӣ ва бахши хусусӣ, инчунин густариши ҳамкории байналмилалӣ ва ба таври васеъ расонаӣ кардани дастовардҳои кишвар дар ин самт дода шудааст. дар ҷаласа ҳамчунин натиҷаҳои мониторинги маҷмӯии ҷараёни иҷрои стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва фаъолияти комиссияҳои ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, инчунин масъалаи истифодаи технологияҳои рақамӣ дар раванди муқовимат ба коррупсия баррасӣ гардид. бо ёдоварӣ аз супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи саривақтии санадҳои дахлдор таъкид гардид ки тезонидани раванди рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ ва вусъат додани пардохтҳои ғайринақдӣ аз роҳҳои асосии пешгирӣ аз коррупсия мебошад. дар ин замина ба мақомоти масъул супоришҳои мушаххас дода шуд. дар фарҷоми ҷаласа нақшаи кории шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 тасдиқ гардид.
бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шумораи муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва фарогирии кӯдакон ба он тадриҷан афзоиш меёбад. Фарогирӣ ба зинаи таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2025 ба бештар аз 310 000 нафар расидааст, ки нисбат ба соли 2024 ба андозаи 6.9% зиёд мебошад. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. таълиму тарбияи томактабӣ заминаи муҳимтарини ташаккули шахсият ва таҳкурсии устувори омӯзиш буда, ҳамчун баёнгари самти дастовардҳои кӯдакон дар фаъолияти ояндаи онҳо мебошад. омода намудани кӯдакон ба мактаб масъалаи муҳим ба шумор меравад ва дурнамои рушди мактаб аз бисёр ҷиҳат ба ҳамин масъала вобаста аст. зинаи таҳсилоти томактабӣ яке аз зинаҳои муҳими низоми маориф дар кишвар ба ҳисоб меравад. маҳз дар ҳамин зинаи таҳсилоти томактабӣ қобилияти зеҳнӣ ва ҷисмонии кӯдак рушд меёбад. ба таъкиди равоншиносон, таҳсилоти томактабӣ ҳамчун зинаи аввалини таҳсил дар омода намудани кӯдак ба таълим ва ташаккули равонию ҷисмонии он нақши муҳим дорад. ин гуна кӯдакон аз синни хурдӣ қобилияти фикрронӣ ва ҷисмонии худро сайқал дода, малакаи забондонияшонро такмил медиҳанд. тарбиятгирандае ки дар муассисаи таълими томактабӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст, ба кулли аз тарбиятгирандае ки фаро гирифта нашудааст ба кулли фарқ мекунад. яъне ки донишҳои аввалия, анамун маҳорат, малакаи аввалия дар муассисаи томактабӣ гузошта мешавад дар ҳамин зинаи таҳсил. яъне ки фаъолияти пешбарандаи муассисаи томактабӣ ки худ бозӣ мебошад, бозӣ карда истода мураббиён ба тарбиятгирандагон таълим, тарбия, маҳорат ва малакаҳои аввалияро дода метавонанд. طبق امور رسمی جنبسته سال 2025 در عموم فراگیری به زینه تحصیلات تومکتبی 310,657 نفر یا 30.1% را تشکیل می‌دهد که نسبت به سال 2024 65,370 کودک و یا 6.9% زیاد می‌باشد. فراگیری کودکان به زینه تومکتبی در شهر دوشنبه در سطح جمهوری نتیجه بلندترین به حساب می‌رود. چی در قلمرو جمهوری تاجیکستان علل خصوص در پایتخت کشور عزیزمون شهر دوشنبه با مسئله رشد کردن تحصیلات تومکتبی و هرچی بیشتر فرا گرفتن کودکان با زینه تعلیم و تربیت تومکتبی توجه خاصه ظاهر کرده می شود. قید کردن با مورد است که در 10 سال اخیر زینه تحصیلات تومکتبی در شهر دوشنبه به واسطه با دستگیری و سیاست پیشگرفته رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی بهر هرچی بیشتر فراهم آوردن شرایط برای جلب کودکان به تحصیلات تومکتبی کارهای زیادی به انجام رسیده است. با مقصد تامین رشد بروقتی کودک، تنظیم و هماهنگسازی فعالیت مؤسسه‌های تومکتبی، مرکزهای انکشاف بروقتی کودک و شکل‌های دیگر آلترناتیوی دانش‌اندازی نیز به راه مانده شده است. با مقصد فراگیری بیشتر و دسترسی کودکان به تعلیم و تربیت تومکتبی در نزد مؤسسه‌های تحصیلات عمومی 3154 مرکز انکشاف بروقتی کودک با فراگیری 182,744 کودک تأسیس داده شد. این نشان دهنده نسبت به همین دوره سال 2024 270 مرکز و یا 51,427 کودک زیاد می باشد. برای هرچی بیشتر فرا گرفتن کودکان با تعلیم و تربیت تومکتبی شکل‌های آلترناتیوی تعلیم و تربیت تومکتبی امروز به راه مانده شده است. اینها مرکزهای انکشاف بروقتی کودک نام دارند که در نزد هر یک مؤسسه تحصیلات میانه عمومی یک صنفخانه البته برای تأسیس مرکز انکشاف بروقتی کودک تشکیل کرده شده است که در آنجا کودکان از 3 تا 7 ساله با تعلیم و تربیت تومکتبی فرا گرفته می شوند. البته این هم باز هم برای آماده کردن کودکان با زینه نهایی یعنی با صنف یک رفتن کودک مساعدت می کند. تحصیلات تومکتبی یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک ساحه معارف محسوب شده از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان منتظم دستگیری می‌یابد. قبول سندهای معیاری حقوقی مربوط به تحصیلات تومکتبی از آن درک می‌دهد که نظارت و رسانیدن یاری متدی به سوبیکت‌های روند تعلیم و تربیت تومکتبی بهتر گردیده است. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان شماره مؤسسه‌های تحصیلات تومکتبی و فراگیری کودکان با مؤسسه‌های مذکور تدریجاً می‌افزاید.
дар доираи корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ёвон беш аз 1 километр роҳи дохили деҳавӣ мунфарш гардид. иқдоми мазкур ба ҳадафи беҳтар намудани шароити рафту омади сокинон ва баландбардоштани сатҳи хизматрасонӣ амалӣ гардидааст. гузориш дар ин хусус. бо мақсади беҳтар намудани инфраструктури роҳунақлиёт ва фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ барои аҳолӣ, инчунин дар доираи корҳои созандагию ободонӣ бахшида ба ҷашни муқаддаси миллӣ 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ва эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар деҳаи калфи сабати деҳоти Ситораи Сурх бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон корҳои таъмиру мунфаршкунии роҳи дохили деҳавӣ амалӣ карда шуд. дар доираи ин иқдоми муҳим бо ҷалби имкониятҳои маҳаллӣ ва саҳми арзандаи соҳибкорону сокинони ватандӯст зиёда аз 1 километр роҳ пурра таъмир ва мунфарш карда шуд. зикр гардид ки татбиқи чунин ташаббусҳо дар доираи сиёсати созандаи роҳбарияти олии мамлакат ба беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонии нақлиёт, осон шудани рафтуомади сокинон, баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии мардум ва рушди иҷтимоиву иқтисодии маҳал мусоидат менамояд. ҳамзамон чунин иқдомҳо ҳамчун намунаи равшани ҳамкории суд миёни мақомоти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ, инчунин нишонаи равшани эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва худшиносии миллӣ арзёбӣ мегардад. қобили зикр аст ки корҳои ободониву созандагӣ дар деҳоти Ситораи Сурх дар партави ин ташаббусҳои наҷиб густариш ёфта, сокинон бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ҳисси масъулиятшиносӣ дар ободонии диёри худ саҳми арзанда мегузоранд. ҳамин гуна бо мақсади истиқболи шоистаи ҷашни бузурги миллии 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ва дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созанда тадбирҳои муассир роҳандозӣ гардида корҳои ободонӣ ва рушди инфраструктури деҳот бо маром вусъат бахшида мешавад ки ҷараёни корҳои сохтумонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи калфи сабати ҷамоати Ситораи Сурх далели гуфтаҳои боло мебошад. бинои нави иловагӣ дар муассисаи таълимии деҳаи мазкур ки дар доираи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми соҳибкорону шахсони ватандӯст амалӣ гашта истодааст, ба беҳтар гардидани шароити таълиму тарбия, фароҳам овардани муҳити мусоиди омӯзиш ва баландбардоштани сатҳи донишандозии хонандагон мусоидат менамояд. таъкид карда шуд ки рушди соҳаи маориф яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба ҳисоб рафта, бунёду навсозии муассисаҳои таълимӣ дар ноҳия марҳила ба марҳила идома дода мешавад. шаҳри Панҷакан имрӯз дар масири рушди ҳамаҷониба қарор дорад ва дар ин раванд бахши саноат низ бо суръати баланд пеш меравад. дар дораи ҳадафҳои стратегии рушди иқтисоди миллӣ имрӯз дар шаҳр корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром идома дошта, таваҷҷӯҳи асосӣ ба таъсиси корхонаҳои нав ва истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда равона гардидааст. гузориш дар ин хусус. дар замони соҳибистиқлолӣ бо раҳнамоии сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи саноат ба яке аз самтҳои калидии рушди иқтисоди миллӣ табдил ёфтааст. шаҳри Панҷакен низ аз ин раванд канор намонда имрӯз ба майдони корҳои ободониву созандагӣ табдил ёфтааст. имрӯзҳо дар шаҳри Панҷакен бунёду рушди корхонаҳои саноатӣ бо маром идома дошта, ҷиҳати истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда тадбирҳои мушаххас амалӣ мегарданд. дар ҳамин замина дар корхонаи муштараки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Буратек корҳои сохтумонӣ як коргоҳи нави муосир идома дорад. коргоҳи мазкур барои коркарди пурраи ашёи хом пешбинӣ шуда, татбиқи он имконият медиҳад ки иқтидори истеҳсолии корхона ба маротиб афзоиш ёбад. тибқи иттилоъ барои амалисозии ин лоиҳаи муҳими саноатӣ беш аз 400 миллион сомонӣ сармоягузорӣ пешбинӣ гардида, дар натиҷа садҳо нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. иқтидори корхона бошад то 300 тонна коркарди маъдал дар як шабонарӯзро ташкил медиҳад ки ин нишондиҳандаи назаррас дар рушди соҳа ба ҳисоб меравад. айни ҳол корҳои сохтумонӣ ва омодасозии инфраструктури зарурӣ бо суръати баланд идома дошта, тамоми тадбирҳо ҷиҳати сари вақт ба истифода додани корхона амалӣ карда мешаванд. ҳамзамон дар идомаи корҳои созандагӣ дар шаҳри Панҷакен ба бунёди боз як корхонаи нави саноатии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди оби ҳафткӯл оғоз бахшида шуд. иншооти мазкур бо
سهم صاحبکار محلی افضلشاد دوستزاده ساخته شده در دایره آن کارخانه استحصال آبهای تشنه‌شکن و کارکرد محصولات کشاورزی تأسیس داده می شود. در کارخانه نو استحصال آب بگاز، آب گازدار و نمودهای گوناگون شربت با استفاده از تکنولوژی معاصر به راه مانده می شود. تجهیزات ضروری از کشورهای پیشرفته وارد گردیده کارهای ساختمانی طبق نقشه پیش برده می شوند. با مورد استفاده قرار گرفتن این کارخانه 60 نفر ساکنان محلی با جای کار دائمی تامین می گردند که این عامل به واسطه به بهتر گردن سطح زندگی اهالی تاثیر مثبت می رساند. در مجموع بنیاد چنین کارخانه های صنعتی جاری نمودن تکنولوژی معاصر و استفاده ثمرناک اقدارهای موجوده زمینه استوار برای رشد اقتصاد محلی، افزایش استحصال محصولات وطنی و تأسیس جایهای نوی کاری را فراهم می‌سازند. دلیری بازار، خیام جورزاده، شهر پنجکند، اخبار. در دایره فروم بین المللی همکاری به خاطر رشد استوار، سبز، رقمی و هوشمند در شهر دوشنبه یک قطار چرابینی‌های مهم با اشتراک کارشناسان سطح داخلی و بین المللی برگزار شده. در آن مسائل رشد تجارتی بین المللی، ذهن صنعی، رقمی کنانی و تکمیل روزنامه‌نگاری سیاحی بررسی گردید. گزارش از جریان چرابینی. امروز در دوره فروم بین المللی همکاری به خاطر رشد استوار، سبز، رقمی، هوشمند از جانب انستیتوت علمی و تحقیقات سیاحی و صاحبکاری دانشگاه بین المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان، بیزنس فروم بین المللی همکاری دولت، علم و بخش خصوصی در تامین رشد استوار صاحبکاری برگزار گردید. گفته شد که در شرایط معاصر دیگرگونی‌های جهانی، اقتصادیات، رقمی سازی، گسترش روندهای همگرایی و رشد استوار، همکاری ثمرناک بین ساختارهای دولتی، جامعه علمی و بخش خصوصی اهمیت مخصوص پیدا می نماید. برای جمهوری تاجیکستان که هدفهای استراتژی رشد اجتماعی و اقتصادی، نوسازی اقتصادیات و بلند برداشتن جلب سرمایه‌گذاری را عملی می نماید، تشکل مکانیزم‌های استوار شریکی بین دولت، علم و بخش خصوصی یکی از عامل‌های اساسی بلند گردیدن رقابت‌پذیری کشور به حساب می رود. تاکید گردید که رشد اقتصاد اینوواسیونی، تطبیق دستاوردهای علمی در استحصالات، دستگیری صاحبکاری، فراهم آوردن محیط معاصر صاحبکاری و جلب سرمایه‌گذاری، مکالمه منتظم و هماهنگسازی تلاش‌های همه جانب‌های منفعت‌دار را تقاضا می‌نماید. 首先我来到这里能够感受到很浓的 سلام علیکم، نام من لیویی، من نماینده شرکت جنده امبانک در شهر پکین می باشم. همین فروم می تواند دوستی دو دولت بزرگ جمهوری تاجیکستان و جمهوری خلقی خیتای منفعت کلان بیارد. بار اول به تاجیکستان زیبا آمدیم و شهر دوشنبه زیبا آمدیم. دوشنبه در آغوش گلها است و به ما خیلی پسند آمد. برگزاری بیزنس فروم بین المللی زمینه مناسب را برای بررسی آشکارای مسائل مبرم، مبادله تجربه پیشقدم، معرفی لایحه‌های علمی و سرمایه‌گذاری، اینچنین تهیه توصیه‌های عملی جهت تحکیم همکاری‌های بین ساحوی فراهم می‌سازد. در دوره فروم همزمان از جانب دانشکده تکنولوژی‌های رقمی و ذهن صنعی کنفرانس بین المللی علمی عملی تحت عنوان نقش تکنولوژی‌های رقمی و ذهن صنعی در تامین رشد استوار برگزار گردید. در کار کنفرانس عالمان و محققان، کارشناسان و متخصصان ساحه تکنولوژی اطلاعاتی از کشورهای گوناگون اشتراک نموده دایر به مسائل مبرم رشد تکنولوژی‌های رقمی و استفاده ذهن صنعی مبادله افکار نمودند. تاکید گردید که در شرایط جهانی‌شوی رشد تکنولوژی‌های رقمی و ذهن صنعی یکی از عامل‌های کلیدی تامین نمودن رشد استوار به حساب رفته برای پیشرفت اقتصاد ملی، بلند برداشتن ثمرناکی اداره‌کنی، رقابت‌پذیری بازار و بهتر نمودن صفت خدمت‌رسانی‌ها مساعدت می‌نماید. همزمان اشتراکچیان ضرورت آماده نمودن متخصصان بلند اختصاص و رشد سوادناکی رقمی را تاکید کردند. امروز همچنین در دایره فروم بین المللی همکاری به خاطر رشد استوار، سبز، رقمی و هوشمند تحت عنوان تمایل معاصر تامین حقوقی رشد استوار، رقمی کنونی و ذهن صنعی کنفرانس بین المللی برگزار گردید. در کنفرانس مسائل مهم حقوقی در شرایط رشد با سرعت رقمی کنونی و استفاده تکنولوژی‌های ذهن صنعی بررسی گردیده. روند تنظیم حقوقی اقتصادی رقمی، حفظ معلومات شخصی، مسئولیت پلتفرم‌های رقمی، حقوق مالکیت ذهنی و دیگر جنبه‌های مهم رشد حقوق
дар ҷомеаи иттилоотӣ мавриди муҳокима қарор гирифт. конфронси байналмилалии тамоюли муосири таъмини ҳуқуқии рушди устувор, рақамикунонӣ ва зеҳни сунъӣ беш аз 30 маърузаи илмии олимону коршиносон аз ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Русия, ҷумҳурии Ӯзбекистон, Бразилия ва дигар кишварҳоро пешниҳод намуда мубодилаи таҷриба ва таҳлили муқоисавии низомҳои ҳуқуқиро ба миён гузошт. баргузории чунин конфронс ба таҳкими ҳамкориҳои байналмилалии илмӣ, рушди илми ҳуқуқшиносӣ ва татбиқи дастовардҳои муосир дар соҳаи танзими ҳуқуқии равандҳои рақамӣ мусоидат менамояд. равандҳои муосири рӯзноманигории сайёҳӣ мастер-класс барои тарғибгарони соҳаи сайёҳӣ бо муаррифии таҷриба ва усули самарабахш оғоз гардид. дар ин ҳамоиш ки дар заминаи татбиқи амалии нақшаи чорабиниҳои амалисозии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 роҳандозӣ гардид, давоми 2 рӯз барои баландбардоштани сатҳи касбият ва такмили малакаҳои амалии рӯзноманигорон, омӯзгорон ва донишҷӯёни ихтисосҳои марбут ба соҳаи сайёҳӣ роҳу воситаҳои ҷолиби тарғибу ташвиқ муаррифӣ мешавад. иброз карда шуд ки дар шароити рушди босуръати фазои иттилоотӣ ва рақобати рӯзмарра дар баробари пешниҳоди маводи босифат бояд иттилоот ё худ маводи муаррифишаванда ба таври ҷолиб, дастрас ва мутобиқ ба талаботи аудиторияи ҷаҳонӣ пешниҳод гардад. аз ин рӯ омӯзиши таҷрибаи пешқадами байналмилалӣ ва мутобиқсозии он ба шароити миллӣ аҳамияти калидӣ дорад. аз ҷониби коршиносон таъкид шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо захираҳои ғании табиӣ, манзараҳои нотакрори кӯҳӣ, мероси бойи таърихиву фарҳангӣ ва анъанаҳои қадима барои рушди сайёҳии устувор имконияти фарроғ дорад. дар ин замина муаррифии дурусти ин имкониятҳо дар сатҳи байналмилалӣ ҳамзамон аз фаъолияти босамари рӯзноманигорони соҳа вобаста арзёбӣ карда шуд. дар доираи мастер-класс машғулиятҳои назариявӣ ва амалӣ баргузор гардида иштирокчиён имконият пайдо мекунанд ки малакаҳои худро дар таҳияи маводи сайёҳӣ, омода намудани гузоришҳо, кор бо манбаъҳои иттилоотӣ ва истифодаи воситаҳои рақамӣ такмил диҳанд. наврӯз риштаи ҷовидонаи пайванди инсону табиат, оғози зиндагии тоза ва бахту саодат буда ба остонаи ҳар хонадон чун пайки шодиву нишод ва эҳёи замину табиат қадам мениҳад. наврӯз ки таҷассумгари некиву накӯкорӣ, бахшоишу меҳрубонӣ ва созандагиву бунёдкорӣ мебошад, ҳоло ба ҷашни ҷаҳонӣ мубаддал гаштааст. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи ҳамкоронамон. ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизбии халқи демократии Тоҷикистон дар ҷамъияти савумии кушодаи нерӯгои барқии обии Роғун ҳамоиши бошукӯҳ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз баргузор гардид. дар оғоз меҳмонон аз фаъолияти пайвастаю шабонарӯзии бунёдкунандагони Кохи Нур, нерӯгоҳи барқии обии Роғун, иншооти муҳими стратегии кишвар ки яке аз рамзҳои пешрафти иқтисоди миллӣ ва ифтихори мардуми Тоҷикистон ба шумор меравад, шинос шуданд. масъулони нерӯгоҳ меҳмононро бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ шинос намуда, таъкид шуд ки рафти корҳои сохтмонӣ пайваста зери таваҷҷӯҳ ва назорати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. ҳамчунин масъулон ва меҳмонон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва анъанаҳои наврӯзӣ дидан намуданд. қайд гардид ки нерӯгоҳи барқии обии Роғун имрӯз ба як мактаби воқеии дӯстиву бародарӣ ва сулҳу ҳамгироӣ табдил ёфтааст. ин арзишҳо бо моҳияти ҷашни Наврӯз ки рамзҳои эҳё, покӣ, муҳаббат, ваҳдат ва некию ҳамгироӣ ҳамоҳанг буда аз фазилатҳои хоси ин ҷашни миллӣ башорат медиҳад. таъкид шуд ҷашни Наврӯз дар даврони истиқлолияти давлатӣ бо шукӯҳу шаомати тоза эҳё гардида мақоми байналмилалӣ касб намудааст. дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби масъулон барои кормандону мутахассисони ҷамъияти савумии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун дастархони идонаи наврӯзӣ ороста шуд. ҳамчунин барои болида намудани рӯҳияи сохтмончиён ва бунёдкунандагони иншооти аср нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳунармандони шинохта барномаи ҷолибу хотирмони фарҳангиро баргузор намуданд ки писанди ҳамагон гардид. наврӯз ҷашнест ки инсонҳоро муттаҳид карда ба сӯи ваҳдату созандагӣ ҳидоят менамояд. ҳамчунин таҷлили он дар баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстию хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, расму оинҳои милливу мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик мусоидат менамояд. ин ҷашни аҷдодиро сокинони 19 кӯчаву 6 маҳаллаи ҷамъияти шаҳраки ноҳияи Данғара дар сатҳи баланду омодагии хуб гузарониданд. сокинони кӯчаи Бинокорон ҷашни Наврӯзро дар боғи ирами ноҳия бо густурдани хони идонаи наврӯзӣ ва иҷрои дигар рукнҳову анъаноти миллӣ хотирнишин таҷлил намуданд.
духтарону бонувон ба хотири тарғиб ва гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ дар ҷашни имрӯза бо либосҳои миллии чакан ва атласу адрас иштирок намуда чорабинии имрӯзаро шукӯҳу зинат бахшиданд. масъулини мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи Данғара ҳозиринро бо ҷашни Наврӯз ва баҳори оламафрӯз табрик гуфта изҳор доштанд, ки маҳз бо шарофати истиқлоли давлатӣ расму оинҳо ва анъанаҳои неки ниёгон эҳё гардид. пешвои миллат дар эҳёи расму суннатҳои Наврӯз ва ба ҷашни байналмилалӣ эътироф гаштани он нақши асосию меҳвариро доранд. шодию нишоти сокинон ва рақсу бозиҳои кӯдакону наврасон дар Наврӯзгоҳ далели он буд, ки мардум ба ҷашни Наврӯз чун рамзи пирӯзию сарҷамъӣ, покиву гармӣ эҳтиром мегузоранд. сокинони деҳаи шаршари ҷамъияти деҳоти пушинги ноҳия ба хотири таҷлили ҷашни Наврӯз ба ҳам омада бо оростани хони наврӯзӣ ва омода кардани таомҳои миллӣ хушҳолӣ намуданд. воқеан ҳам сокинони ин деҳаи доманакӯҳи зебоманзаридиёр бо пешниҳоди чунин анъаноту суннатҳои хоси наврӯзӣ собит намуданд, ки воқеан ҳам Наврӯз аз қадимулайём бо фарҳангу тамаддуни мардуми тоҷик пайванди ногусастанӣ дораду шукӯҳи он имрӯз ба ҷаҳон муаррифӣ гардидааст. мавриди зикр аст, ки бо татбиқи ҳамаҷонибаи сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон симои тамоми шаҳру ноҳияҳо ва деҳоти мамлакат аз ҷумла деҳаи шаршари ҷамъияти деҳоти пушинги ноҳияи Данғара ба куллӣ дигаргун шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, бо ташаббуси сокинону соҳибкорони маҳаллӣ қисмати зиёди роҳҳои дохили деҳа сангфаршу мумфарш карда шудааст ва онҳо ният доранд маҳалли зисташонро боз ҳам ободу зебо гардонанд. ҳамин тавр сокинони ин деҳа зери суруду таронаҳои аҳли фарҳанг то дербоз фараҳу шодмонӣ намуданд. ҷамоати деҳоти сарихосори ноҳияи Балҷувон, ки яке аз минтақаҳои зебову дорои имкониятҳои фарохи сайёҳӣ дар ҷануби кишвар ба ҳисоб меравад, имрӯзҳо ба макони ҷолиби ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ табдил ёфта истодааст. мавқеи ҷуғрофии мусоид, мавҷудияти захираҳои табиӣ ва ҳифзи анъанаҳои миллӣ имконият фароҳам овардааст, ки сарихосор ҳамчун як самти муҳими сайёҳии дохилӣ рушд ёбад. дар ҳамин замина дар ҷамоати деҳоти сарихосор ҷашни байналмилалии Наврӯз бо иштироки васеъи сокинону меҳмонон, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон ва намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ бо шукӯҳу шаҳомат ва бо риояи тамоми расму оинаҳои неки ниёгон таҷлил гардид. маросими идона бо оростани дастархони наврӯзӣ оғоз гардид, ки дар он рамзҳои асосии ҷашн ҳафсину ҳафшин, хӯроку хӯришҳои миллӣ ва маҳсулоти баҳорӣ ҷой дода шуданд. ба меҳмонон таомҳои анъанавии тоҷикона аз ҷумла оши палов, оши бурида ва рошакҷӯш пешкаш гардида фарҳанги ғании пухтупази мардумӣ муаррифӣ шуд. ҳамзамон дар доираи чорабинӣ намоиши чакану гулдӯзӣ, сӯзанидӯзӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардида ҳунармандон маҳорати худро пешкаши ҳозирин намуданд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо сухани ифтитоҳӣ ва табрикотӣ, бо шеъру сурудхонӣ, мусиқии зинда ва рақсу таронаҳои миллӣ идома ёфт. ҳунармандони маҳаллӣ бо иҷрои сурудҳои мардумӣ ва муосир фазои идонаро боз ҳам рангинтар намуданд. дар баробари чорабиниҳои фарҳангӣ бахши муҳими ҷашн ба анҷом додани корҳои хайру савоб бахшида шуд. бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ба таълимгирандагони муассисаи давлатии интернати вилоятии назди мактабӣ дар ноҳияи Балҷувон кӯмаки моддӣ расонида шуд. аз ҷумла ба хонандагон сару либоси мавсимӣ, китобу дафтар ва дигар лавозимоти зарури тақдим гардид. ин муассиса 80 нафар хонандаро фаро гирифта, аз ин шумора 18 нафарро духтарон ташкил медиҳанд. таъкид гардид, ки чунин ташаббусҳо дар доираи сиёсати маорифпарварона ва инсондӯстонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мегарданд. дар идомаи чорабиниҳо мусобиқаи гӯштини миллӣ миёни паҳлавонони ноҳияи Балҷувон ва дигар минтақаҳои кишвар баргузор гардид. бо дар назардошти захираҳои табиӣ, фарҳангӣ ва иқтидори инсонӣ, ҷамоати сарихосор метавонад дар оянда ба яке аз самтҳои муҳими рушди сайёҳӣ табдил ёбад. ташкили чунин чорабиниҳо ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ва дастгирии сохторҳои давлатӣ заминаи мусоиди рушди минбаъдаи ин минтақаи зебоманзарро фароҳам меорад. сокинони ноҳияи Рӯшон дар радифи вусъати корҳои саҳроӣ ҳамзамон ба васеъсозии майдони боғот таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда боғҳои кӯҳнаро барқарор мекунанд. бо дар назардошти ин зиёд аз 400 бех ниҳоли дарахти мевадиҳандаи ба иқлим мутобиқ аз ноҳияи Ишкошим дастрас шуда бо тавсияи мутахассисон шинонида шуданд. бо ҳукмфармо гардидани рӯзҳои мусоид дар радифи кишоварзони ноҳияи Рӯшон боғдорон низ ба барқарорсозии боғҳои кӯҳна ва ташкили боғҳои нав мароғ зоҳир намуда бо истифода аз таҷриба ва хулосаҳои лозимӣ аз солҳои пеш ба фаъолиятҳо оғоз намуданд. барои дастгирии боғдорон бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ноҳияи Ишкошим миқдори 470 бех ниҳоли дарахтони босамар ба ноҳияи Рӯшон оварда шуд. лозим ба зикр аст, ки ин дарахтон маҳсули заҳмати
хоҷагӣ ниҳолпарвари ноҳияи ишкошим ки дар масоҳати 50% замин бунёд гардида зиёда аз 18000 бехниҳолдарон нашунамо аст ба ҳисоб мераванд. Аллакай дар маросими имсола аз ин ниҳолхона 3500 ниҳоли дарахтон барои шинондан ҷудо карда шуданд. Бо истифода аз ниҳоли дарахтони ниҳолхонаи ноҳияи ишкошим ки аз рӯи таҷрибаи Мирзохон Амирбеков сарвари ин ниҳолхона мутобиқ ба иқлими ноҳияи ишкошим мебошанд, дар масоҳати 1 гектар замин боғи кӯҳна барқарор карда шуд. мақсад ҳаме ки мо бо дар оянда ҳаме боғои кӯҳнарам бояд аз ҳамин ниҳолҳои сортҳои хуб бояд барқарор кунем. итминон меравад ки дар ояндаи наздик меваи ин боғоти барқароршуда низ на танҳо дар бозорҳои ноҳия балки шаҳру ноҳияҳои дигари вилоят талабгорони худро пайдо намуда баҳри содирот ба минтақаҳои дигари кишвар манзур хоҳад гашт. моҳираи тоҳир, муборакшоири рустам, ноҳияи рӯшон, ахбор. дар ноҳияи ҷайҳун мавсими ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ бо натиҷаҳои назаррас оғоз гардида меҳнати содиқонаи кишоварзон ва истифодаи самаранокии заминро бозгӯ мекунад. фаровонии ҳосил ва ташкили дурусти корҳои саҳроӣ дар ин мавсим ба таъмини бозори дохилӣ ва рушди содироти маҳсулоти кишоварзӣ заминаи мусоид фароҳам овардааст. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. ҷамъоварии ҳосили фаровони пиёзи барвақтӣ дар саҳроҳои ноҳияи ҷайҳун гувоҳи меҳнати софдилонаи кишоварзон, риояи дақиқи қоидаҳои агротехникии кишту парвариш ва таҷрибаи ғании онҳо дар ин самт мебошад. тибқи иттилоъ, соли ҷорӣ дар ноҳияи ҷайҳун дар масоҳати зиёда аз 1800 гектар кишти пиёз гузаронида шуда, айни замон ҷамъоварии ҳосили он оғоз ва бо маром идома дорад. дар майдони 1876 гектар ҳам кишти пиёзи барвақтӣ, ҳам кишти дерпазаки нави испанӣ аз ҷониби кишоварзони ноҳия ба роҳ монда шуда, нашъунамои пиёзам ба як дараҷаи хуб қарор дорад. деҳқонон пиёза ҷамъоварӣ намуда ба бозорҳои дохилии кишвар бурда истоданд. аллакай дар майдони 1300 гектар давраи ҳосилғундориш оғоз шудааст. мушоҳидаҳо аз раванди ҷамъоварӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Истиқлол нишон медиҳад ки истифодаи самараноки ҳар қитъа замин ва ба даст овардани ҳосили фаровон ба ҳадафи асосии кишоварзон табдил ёфтааст. мақсади онҳо пеш аз ҳама таъмини бозори истеъмолии дохилӣ бо маҳсулоти босифат ва саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озуқавории кишвар мебошад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи ҷайҳун тибқи нақшаи пешниҳодшуда дар майдони 313 гектар пиёзи барвақтӣ кишт карда шуда буд ки ба ҷамъоварии ҳосили он деҳқонони мо оғоз намуданд ва кӯшиш намуда истодаанд ки аз майдони ҳар 1 гектар ба ҳисоби миёна 450 то 600 центнер ҳосил гундоранд. кӯшиш намуда истодаем то дастранҷи деҳқон талаф наёбад. ба ҳамин хотир соҳибкоронро мо ҷалб намуда истодаем ки то маҳсулоти меҳнатнамудаи деҳқон ба бозори дохилӣ ва хориҷ содирот шавад. кишоварзони ноҳияи ҷайҳун бо истифода аз имкониятҳои мусоиди обу замин дар самти парвариши пиёзи барвақтӣ таҷрибаи бой доранд ва ҳамасола аз ҷумлаи аввалинҳо шуда бозорҳои кишварро бо ин навъи маҳсулот таъмин менамоянд. ҳамзамон бо дар назардошти сифати баланд ва талаботи зиёд ҳамасола ҳазорҳо тонна пиёзи барвақтии истеҳсол шуда аз ноҳияи ҷайҳун ба хориҷи кишвар содирот мегардад. айни ҳол соҳибкорон ҳосили ҷамъоваришударо бевосита аз саҳро харидорӣ намуда онро ба бозорҳои дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ интиқол медиҳанд. ба гуфтаи масъулин ҷиҳати саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ ва содироти маҳсулот дар ҳамкорӣ бо агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон содиркунандагони маҳсулот ҷалб мегарданд. раванди ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти ваҳдати миллӣ низ идома дошта дастранҷи кишоварзон фаровонии бозорро таъмин менамояд. қобили зикр аст ки дар ноҳияи ҷайҳун маданияти баланди истифодаи замин ба назар мерасад. айни замон дар баробари ҷамъоварии ҳосил корҳои агротехникӣ аз ҷумла коркарди замин, ғизодиҳӣ, обёрӣ ва кишти зироатӣ ба ин айём мувофиқ идома дорад. исмоил соҳибназарён, Искандари Саид, Ахбор. кишоварзони ноҳияи восеъ бо истифода аз тавсияи олимони соҳа кишти пунбадонаро бо усули нави зери плёнка ки дар ноҳия соли дуюм таҷриба мегардад ба роҳ монда дар натиҷаи фаъолияти меҳнатӣ аз бартариятҳои шакли нави кишт дар қиёс ба солҳои қаблӣ ҳосили бештарро интизорӣ доранд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон.
пахтакорӣ аз бахшҳои муҳиму асосӣ рушд ёфта ва сердаромади соҳаи кишоварзии мамлакат аст. Бо ин назардошт сол то сол васеъ кардани майдони кишту парвариш ва корбурди усулҳои наву манфиатовар дар ин самт дастовардҳои хуби истеҳсолиро ба бор оварда истодааст. дар ноҳияи восеъ низ кишоварзон дар самти пахтакорӣ ба нишондодҳои беҳтари меҳнатӣ ноил гардида дар таъмини ҳадафи стратегии кишвар саҳми арзишманд доранд. кишти пунбадонаи зери плёнка ҳамчун усули наву манфиатбахш дар ноҳияи восеъ соли дуюм аст ки таҷриба карда мешавад. Бо мақсади риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ ва ба роҳ мондани кишти пунбадона бо усули муосир, баландбардоштани донишҳои соҳавии кишоварзон, дарки бартариятҳо ва ҳосилнокиро зиёд намудан, борҳо дар ноҳия семинар-машварати мутахассисон бо хоҷагидорон гузаронида шуда, ҳоло барои татбиқи нақшаи дурнамо кишти пунбадона дар ноҳия бо маром идома дорад. истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда, интихоби дурусти тухмиҳои хушсифат, дар амал ҷорӣ намудани усулҳои муосиру манфиатнок, риояи ҳатмиву саривақтии қоидаҳои агротехникаи кишту парвариш аз муҳимтарин роҳу воситаҳои расидан ба ҳадафҳои ниҳоӣ, яъне аз натиҷаи меҳнат бардошти самари дилхоҳ аст. соли гузашта дар ноҳияи восеъ дар майдони 50 гектар кишти зери плёнка гузаронида шуд ва дар мавсими ҷамъоварӣ муайян карда шуд ки афзалияти кишти зери плёнкаи пахта нисбат ба кишти муқаррарии пунбадона хеле назаррас аст ва мо дар якҷоягӣ бо хоҷагидорон тасмим гирифтем имсол тибқи нақша бояд дар майдони 2000 гектар кишти зери плёнка гузаронем ки имрӯз дар ҳамаи ҷамъиятҳои деҳот хоҷагиҳои деҳқонӣ нақшаи таҳсилкардидаро сармашқи кори худ карда ҳамарӯза дар майдонҳо кишти зери плёнка гузаронида шуда истодааст. ҷамоати деҳотӣ ба номи Абди Авазов яке аз ҷамоатҳои пешсафи ноҳия дар самти пахтакорӣ ва таъмини фаровонии маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ маҳсуб меёбад. Зеро меҳнатдӯстӣ шиёри асосии сокинон буда, ҳар қитъа замини корам самаранок истифода мегардад. тибқи маълумот дар ҳудуди ҷамоат, майдони умумии қитъаҳои замини корами обӣ 2062 гектарро ташкил медиҳад. нақшаи кишти пунбадона дар соли ҷорӣ 1350 гектар пешбинӣ шудааст, ки аз он 360 гектар бо усули зери плёнка кишт карда мешавад. кишоварзони ҷамоати деҳоти мазкур иҷроиши нақшаро токунун 65% таъмин намуда, фаъолияти меҳнатӣ дар ин самт идома дорад. айни замон дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ ба номи Абди Авазов 537 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият менамояд, ки пахтакорӣ яке аз самтҳои асосии хоҷагидорон дониста мешавад. ноил гаштан ба натиҷаҳои дилхоҳи меҳнатӣ ва ба ин васила саҳм гузоштан дар рушди истеҳсоли пахта ҳамчун ашёи хоми ватанӣ ва дигар навъи маҳсулоти кишоварзӣ, ки ҳадафи асосӣ дониста мешавад, аз муҳимтарин омилҳои баландбардоштани сатҳи иқтисодиёт ва некуаҳволии мардум маҳсуб меёбад. кишоварзон бо истифода аз боду ҳавои мусоиди баҳорӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои зарурии соҳавӣ баҳри иҷрои саривақтии ҳадафҳо дар саҳро машғули меҳнат ҳастанд. хоҷагидорон бо назардошти бартарияти ҳосилнокии кишти пунбадонаи зери плёнка ҳадаф гузоштанд, ки дар натиҷаи фаъолияти пурсамари меҳнатӣ истеҳсоли ашёи хоми пахтаро дар қиёс ба солҳои қаблӣ афзун намоянд. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи восеъ, ахбор. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров бо мақсади паст намудани обҳои зеризаминӣ, кам кардани шӯршавии заминҳо ва баланд бардоштани ҳосилнокии зироати кишоварзӣ, тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо идома дорад. давоми 3 моҳи сипаришудаи соли равон дар ҳудуди ноҳия 20 километр заҳбуру заҳкаш тоза карда шудааст. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров, ки аз калонтарин минтақаҳои кишоварзии вилояти суғд ба ҳисоб меравад, бештар аз 20 000 гектар замини корам ба воситаи 33 пойгоҳи обкашии барқӣ бо оби полезӣ таъмин карда мешавад. инак давоми 15 рӯз мешавад, ки бо мақсади таъмини саривақтии хоҷагидорони ноҳия бо оби полезӣ пойгоҳҳо фаъолият дошта, бо иҷрои корҳои марбут ба таъмири дастгоҳҳо ва тоза намудани иншооти обрасон, мушкилоти солҳои қаблӣ, норасоии оби полезӣ то андозае бартараф мегардад ва кишоварзон бо кишту парвариши зироати гуногун дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми назаррасу шоиста мегузоранд. ба гуфти масъулин, дар давоми моҳҳои ноябр-декабри соли гузашта ва 3 моҳи сипаришудаи соли равон дар баробари таъмири дастгоҳу таҷҳизоти пойгоҳҳои обкашӣ ҳамзамон 150 километр канал тоза карда шудааст. ҳоло бошад ба хотири паст намудани обҳои зеризаминӣ, кам кардани шӯршавии заминҳо ва баланд бардоштани ҳосилнокии зироати кишоварзӣ, тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо бо маром идома дорад. дар соли 2028 тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо 24 километр ба нақша гирифта шудагӣ буд. ҳозир бошад мана 20 километр тоза шуд.
бо корҳо давом дорад. Дар тозакани забру заҳкашҳо ду техника истифода шуда истодааст. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар баробари заҳбуру заҳкашҳо тоза намудани селроҳаҳо низ идома дорад. имсол дар асоси нақша кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ҳамдастӣ бо мақомоти маҳал ва шарикони рушд тасмим гирифтааст ки дар шаҳраки сайҳон 2000 метр селроҳаро тоза намояд. ҳоло дар маҳаллаи темурмалики шаҳраки мазкур бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ тоза намудани селроҳа идома дошта бо гузашти бештар аз 10 рӯз 50% корҳо иҷро шудааст. соли 2024 тоза карда будем. давоми соли 24 ва 25 бехавф селобаҳо гузаштанд ва ба манзилҳои истиқоматӣ ва молу амволи давлатии ҷамъиятӣ зарар нарасонданд ва ҳангоми аз назар гузарондани минтақаи мазкур дар моҳҳои феврал ва март муайян гардид ки он пур шудааст ва мо тасмим гирифтем ки селоҳои мазкурро ки минтақаи осебпазираш зиёда аз 2000 метрро ташкил медиҳад тоза намоем. барои пешгирӣ аз офатҳои табиӣ ва рафъи паёмади он дар баробари хадамоти мудофиаи граждании сокинони маҳал низ бояд амалкарди саривақтӣ нишон диҳанд бо мақсади омодабошии сокинон ҳангоми сар задани заминҷунбӣ ва омадани сел дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ноҳияи бобоҷон ғафуров машқи симулятсионӣ ташкилу баргузор карда шуд. дар ҷараёни машқ иштирокчиён тадбирҳои ҳамоҳангшуда аз қабили хомӯш намудани сӯхтори шартӣ, наҷоти зарардидагон ва расонидани ёрии аввалини тиббиро амалӣ намуданд. ба нафароне ки дар ҷараёни машқи симулятсионӣ маҳорати баланд нишон доданд сипосномаҳо тақдим гардид. таъкид гардид ки бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳмгузории шарикони рушд дастаҳои наҷотдиҳии раёсату шуъбаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти суғд бо дастгоҳу лавозимоти зарурӣ таъмин карда шудаанд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ахбор. сокинони ноҳияи шаҳри Тус дар ҳама бахшҳои хоҷакдорӣ ҳиссагузор буда ҳамасола бо меҳнати содиқона ба натиҷаҳои баланди меҳнатӣ ноил мегарданд. Файзулло Собиров, сокини ҷамоати деҳоти обшорони ноҳия, баробари дигар корҳои рӯзгордорӣ ҳамзамон парвариши шутурхмурғро ба роҳ мондааст ки мехоҳад дар оянда саршумори онро зиёд намояд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. این شترمرغ‌ها را یک تن از ساکنی جماعت دهات آبشاران ناحیه شهر توس فیض‌الله صابرов در شرایط خانه پرورش می‌کند. او با مقصد تجربه چنین پرنده‌ها را از جمهوری ازبکستان دسترس نموده نیت دارد در آینده سرشمار آن را زیاد و حجم استحصال را افزون نماید. طوری گفته شد شترمرغ‌ها همه نمودی غذا را استعمال کرده در سن 18 ماهگی به تخم‌کنی شروع می‌نمایند. در برابر مرغ‌های خانه شترمرغ‌ها را پرورش کردن کردیم. طول یک سال میشه که شترمرغ ما نگاه داریم. جمهوری ازبکستان آوردیم همیشه. پرنده کاوک نگاه میکنیم، مرغ دشتی نگاه میکنیم، طاووس نگاه میکنیم. از چهار نمود مرغ داره، مرغ نگاه میکنیم. مهنت کنی بشه. این خانواده نه تنها شترمرغ بلکه دیگر نمودی پرنده ها از قبیل کبک، مرغ مرجان، کبوتر، مرغ دشتی عموما زیاده از 15 نمودی پرنده رو پرورش نموده از این حساب روزگارشان را بهبود میبخشند. فیض‌الله صابرov میگوید پرورش چنین پرندگان بسیار نازک و دشوار است زیرا در صورت بی اهمیتی ظاهر کردن و سر وقت غذای سالم تامین نکردن آنها میتوانند تلف یابند. قسمتی از این پرندگان علاقه تخمده گشته و اهل این عائله از آن بهره‌ور گشته ایستادند. عین زمان این خانواده برابر پرورش پرندگان گوناگون همزمان چاره‌داری نیز میکنند. حالا این مرد مهنت دوست زیاده از 50 سر چاره‌ی کلان شاخدار را پرورش نموده و این وسیله خانواده و هم بازار استعمالی را با گوشت خوش‌صفت تأمین می‌نماید. برای در سطح بلند برگزار نمودن هفته اروپایی ایمونیزاسیا در تاجیکستان با اشتراک نمایندگان ساحه تندرستی داخل و خارجی چورابینی دایر گردید. گزارش خبرنگاری ما در این خصوص. тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ 20-мин ҳафтаи аврупоии иммунизатсияро дар рӯзҳои 20 то 25 апрел баргузор мекунад. 5 рӯзи баргузории ҳафтаи аврупоии иммунизатсия бо ташкилу роҳандозии вохӯриҳои судманди табибон бо ҳама қишрҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ баргузор мешавад. масъулин ташаккули дониши тиббӣ ва дарки натиҷаҳои мусбӣ аз фарогирии гурӯҳҳои мақсаднок бо ваксинаро ҳадафи ин чорабинии тиббӣ маънидод карданд. ваксинатсия яке аз усулҳои асосӣ
ҷиҳати пешгирии бемориҳои ҳаётан хавфнок ки ба воситаи ваксина идора мешаванд маҳсуб меёбад. طبق معلومات در تاجیکستان برای پیشگیری 13 شکل بیماری 12 نوع واکسن استفاده می شود که ذخیره آن با رعایت درست قاعده های سانیتری و بهداشتی تامین می باشد. بیماری فلج، اینچونین سیل، بیماری کبد سلفا، گلوزیندانا، قزاز، گیموفیلیا شکل ب، سیرویت روتاویروسی، سیرویت سرخچه بناگوشه گلافشان و ویروسی پاپیلوم آدم می باشد که خوشبختانه در جمهوری تاجیکستان بر ضد این 13 نمود بیماری واکسن موجود است. قبول و تطبیق برنامه ملی ایمونوپروفیلاکتیکا در تاجیکستان زمینه گذاشت که فراگیری با واکسن در سطح بیشتر از 90% نگاه داشته شود. این نشان داد همه سالا در حال افزایش بود و تشکل روزافزون معرفت طبی مردم را بازگو می‌کند. دستاورد نوبتی تاجیکستان در سمت سرمایه‌گذاری با اعتماد به نیکواحوالی نسل امروز و فردا قبول و وارد نمودن واکسن بر ضد ویروس پاپیلومای آدم است. این واکسن سال 2025 وارد کرده شد که خطر سرطان گردنک بچه‌دان به مادران آینده را پیشگیری می‌نماید. نشست اوید با سطح بلند تشکیل برگزار نمودن هفته اروپایی ایمونیزاسیا با طرح‌ریزی نقشه و هدف‌های مربوط به بالا بردن سطح آگاهی و معلومات‌نوکی طبی مردم انجام یافت. ҳамасола шанбеи 3 моҳи апрел дар кишвар рӯзи пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил мегардад. Ба ин муносибат бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ҳамоиши ҷумҳуриявии ҳизбиён баргузор гардид. гузориши манучеҳр маҳкамзода. дар доираи тантанаҳои ҷашнӣ бахшида ба рӯзи пойтахт ки ҳамасола шанбеи 3 моҳи апрел таҷлил мешавад, бо ибтикороти кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ҳамоиши ҷумҳуриявии сиёсӣ фарҳангии ҳизбиён баргузор гардид. дар тадбири мазкур масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, аъзоёну фаъолони ҳизб ва ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ширкат намуданд. зимни баргузории чорабинии нутиқон доир ба дастовардҳо ва пешрафти бесобиқаи душанбе ибрози назар намуда таъкид доштанд ки дар солҳои соҳибистиқлолии шаҳри душанбе зери таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва иқдомҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба кулли симои худро тағйир дода ба маркази баргузории тадбирҳову ҳамоишҳои сатҳии байналмилалӣ мубаддал гаштааст. шаҳодати ин ҳам давоми чанд соли охир мизбонии душанбе дар чорабиниҳои сатҳи баланд доир ба масоили обу иқлим, чемпионатҳои ҷаҳонӣ доир ба риштаҳои гуногуни варзиш ва амсоли инҳо мебошад ки ин омил боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст. мегӯянд ки пойтахт ин оинаи миллат аст ва имрӯз бинед ки ин оина албатта бисёр барои на ин ки шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон албатта таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба худ ҷалб кардааст. ин гувоҳ аз он аст ки миллати тоҷик миллати тамаддунофар аст, миллати шаҳрсоз аст. дар фарҷом барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони раёсати фарҳанги шаҳри душанбе пешкаши ҳозирин гардонида шуд ки ба чорабинӣ ҳусни дигар зам намуд. бояд зикр намуд ки пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе ҳамчун рамзи истиқлолу озодӣ, маркази илму фарҳанг ва дорои инфрасохтори пешрафтаи муосир ба ҳисоб рафта рисолати муаррифии давлату миллатро бардошт дорад. дар шаҳри душанбе лоиҳаи барномаи ташаббуси ҷаҳонии масъулиятшиносии мақоми олии аудит муовиф карда шуд. ин лоиҳа ба таҳкими мақоми мустақили мақомоти олии аудит, баландбардоштани сатҳи шаффофият, беҳсозии назорати молиявӣ ва таҳкими эътимоди ҷомеа ба идоракунии давлатӣ равона шудааст. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. дар шаҳри душанбе бо ибтикори палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд лоиҳаи барномаи ифтитоҳии ташаббуси ҷаҳонии масъулиятшиносии мақоми олии аудит муаррифӣ карда шуд. ин барои дастгирӣ ёфтани ниҳодҳои олии аудити давлатҳои осиёи марказӣ аз ҷониби ниҳодҳои баробар ва дигар шарикони рушд вобаста ба беҳтар намудани фаъолияти ҳамин мақомҳои олии аудит мебошад. зимни ифтитоҳи тарҳи барномаи ташаббуси ҷаҳонии масъулиятшиносии мақоми олии аудит иброз гардид ки он ба таҳкими мақоми мустақили мақомоти олии аудит баландбардоштани
سطحی شفافیت، بهترسازی نظارت مالیوی و تحکیم اعتماد جامعه به اداره‌کنی دولتی روانه کرده شده است. گفته شد که پالاتای حساب جمهوری تاجیکستان از سال 2023 به تشبث جهانی مسئولیت شناسی مقام عالی اودیت وارد گردیده، فعالیت آن به تکمیل اقتدار و رشد کسبی مقامات اودیت کشورهای رو به ترقی روانه شده است. تاکید گردید که مقام عالی اودیت نهاد کلیدی در ارزیابی ثمره‌ناکی، مقصدناکی و شفافیت استفاده مبلغ‌های بودجتی است. از این رو تشبث جهانی مسئولیت شناسی مقام عالی اودیت برای بلند برداشتن اقتدار کسبی پالاتای حساب اهمیتی مهم دارد. در اساس نقشه چرابینی‌های وزارت مدافع کشور از 16 تا 24 اپریل سال جاری در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان جمع آمد مدافع حدودی و مشغولیت‌های آمادگی سفربری راه‌اندازی گردیده. به این چرابینی سنجشی تمام شهر و ناحیه‌های ولایت فرا گرفته می‌شوند. این جمع آمد مهم اهمیت مدافعوی داشته امروز در ناحیه ونج برگزار گردید که در آن هیئت تعیین گردیده با درک مسئولیت و افتخار بزرگ وطنداری اشتراک نمودند. گزارش از ریاست اطلاعات و رابطه با جامعه وزارت مدافع کشور. نزدیک 10 سال می شود که شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستانی بدخشان اولین شده در مقیاس جمهوری نقشه پیشبینی گردیده دعوت جوانان به خدمت حتمی حربی را پیش از مهلت و در نخست روز برگزاری این چهاربینی مهم سیاسی جمعیتی اجرا می نمایند. اجرای نقشه دعوت بهاری سال جاری نیز در همین شکل و با موفقیت در روز اول صورت گرفت. در استاد منطقه مدافع حدودی ناحیه ونج که در دایره تشکیل و برگزاری جمع آمد آمادگی شهروندان به مدافع وطن و چهاربینی‌های سنجش ذخیره‌های سفربری ناحیه دایر گردید. دستاورد و موفقیت‌ها در ساحه دعوت اینچنین دیگر مسئله‌های مربوط به امنیت و مدافع دولت محاکمه کرده شد. بعد از انجام کار استاد در کمیسریات حربی ناحیه ونج هیئت راهبری مشق‌های تعلیمی در ورزشگاه مرکزی ناحیه که مکان گذرانیدن این مشق‌ها پیش بینی گردیده بود با ساکنان کسب و کار گوناگون و قوه‌های احتیاطی از نزدیک صحبت نموده حالت آمادگی آنها را در اجرای وظیفه‌های شهروندی مورد سنجش قرار دادند. ابراز گردید که این جمع آمد تعلیمی حربی در اساس دستور سپارش‌های سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان سال یک مرتبه در حدود شهر و ناحیه‌های کشور راه‌اندازی کرده شده. هدف از آن سنجش حالت آمادگی هر یک شهروند قوه و واسطه‌های مدافع حدودی در اجرای وظیفه‌های مسئولیتناک میباشد. باید یادآور شد که تشکیل و برگزاری این جمع آمد اهمیت مدافعوی داشته در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان از 16 تا 24 اپریل به نقشه گرفته شده. با آن همه شهر و ناحیه‌های ولایت فرا گرفته میشوند. جمع آمد با قدردانی و هوسمندگردانی چند از اشتراکچیان و پدر و مادران سربازان جنبست گردید. جوانان خودآگاه و خویشتنشناس و دلیل غیور محافظت کردن مرز و بوم وطن را قرض شهروندی خود می‌دانند. چون یک جوان وطن دوست و خویشتنشناس جواهر اشورزاده میباشد که بعد ختم مؤسسه تحصیلات عالی به خدمت حربی رفته دوام یک سال قرض شهروندی خود را نزد وطن مادر با سر بلند ادا نموده است. وظیفه داریم، عهده داریم که این وطن، این ملت حمایت کنیم. جواهر اشورزاده از جمله جوانان خودآگاه و خویشتنشناس و دلیر و شجاع کشور است که سال 2022 بعد ختم دانشگاه دولتی خوجند با امر دل و وجدان به خدمت حربی رفته است. این جوان خودآگاه و خویشتنشناس دوام یک سال در یکی از قسم‌های حربی قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان سربلندانه خدمت نموده است و امروز که در لیسه اینوواسیونی جوانی شهر خوجند به حیث آموزگار فعالیت دارد، در بین همکاران صاحب احترام و با عمل و کردارهای جوانمردانه خود برای صدها نفر دیگر نمونه عبرت است. خدمت در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان یکی از مکتب‌های بزرگ مردانگی و شرف هر یک جوان باننگ و ناموس و شجاع و دلیر وطن است، زیرا این وطن و ملت که تاجیکستان عزیز زیدوری زمانه ها رسیده است و برای ما جوانان که آینده ساز و فرداساز این ملت و دولت محسوب می‌یابیم مثل گوهرک چشم باید حفظ و گرامی داریم و مثل مادر مقدس و عزیز شماریم، زیرا این وطن، این سرزمین تاجیکستان عزیز ما
هر وجب خاک و آب و هوایش برای ما عزیز و مقدس است. ҷавоҳир дар идомаи суҳбат таъкид намуд ки мардуми тоҷикистон ба нерӯи созанда ва бузурги ҷавонони саодатманд ва ҳимоятгарони хоки аҷдодӣ бовар дошта амнияту субот ва пешрафту шукуфоии мамлакатро дар ҳисси баланди меҳанпарастӣ ва бозувони қавии мо ҷавонон мебинанд. мо бояд ба ин боварӣ сазовор гардида қарзи шаҳрвандии худро бо сари баланд дар назди модар ватан адо намоем. امروز با دستگیری و راهنمایی‌های سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان تمام شرایط امکانات‌ها در قسم‌های نظامی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان مهیا گردیده است و باید از این شرایط خوب و امکانات‌های معاصر جوانان باید برخوردار باشند و باید دلپرانه به خدمت وطن مادر بروند و باز یک رسالت شهروندی و قرض فرزندیشان را در نزد وطن مادر اجرا نمایند. дар литсеи инноватсионии ҷавонии шаҳри хуҷанд маҳфили ватанпарвар ташкил карда шуда садри онро ҷавоҳир ашурзода ба уҳда дорад. ҷавонони бонангу номус хуб дарк мекунанд ки хизмат ба ватан нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва мардуми мамлакат мебошад. بعد از 3 ماه آیله برپا کردنمان همسرم جواهیر به خدمت مادر وطن رهسپار گشتند و طول 1 سال در قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت مادر وطن را ادا نمودند و بعد از اتمام نورسان را در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی تعلیم و تربیت می‌دهند. имрӯзҳо ба монанди ҷавоҳир садҳо нафар ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва ватандӯсти вилояти Соғд баъди хатми муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ хизмати ҳарбиро ихтиёр мекунанд, зеро артиши миллӣ муҳимтарин мактаби обутоби ҳаёт ва шуҷоату мардонагӣ ба ҳисоб рафта ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва далеру ғайёр муҳофизат кардани марзу буми ватанро қарзи шаҳрвандии худ медонанд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Хуҷанд, اخبار. ورزشگران توجیک در روز اولی مسابقه انفرادی قهرمانی جودوی آسیا در شهر اردوسی چین 3 مدال از جمله 1 طلا، 1 نقره و 1 برنجی به دست آوردند. در این مسابقه 197 ورزشگر از 19 کشور عالم شرکت می‌ورزند. توجه نمایید به رویدادهای ورزشی. ҷудокорони тоҷик дар вазни 66 килограмм паҳлавонони номдору шинохта Эмомалӣ Нуралӣ ва Обид Ҷебов ба финали чемпионати Осиё баромаданд. Эмомалӣ Нуралӣ дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм бо варзишгари муғул Унурбат Ҷансандорҷ нерӯсанҷид. Дар ин нерӯсанҷӣ Эмомалӣ аз худ маҳорати баланд нишон дода, варзишгари 21 солаи муғулро шикаст дод ва ба даври ниманиҳоӣ рафт. Дар даври ниманиҳоӣ намояндаи Ҷумҳурии Мардумии Чин Суе Жиянги 28 сола ҳарифи Эмомалӣ буд. Дар рақобат бо варзишгари чинӣ ҳам Эмомалӣ муваффақ шуд ва рохати рақобати финалиро соҳиб гардид. Обид Ҷебов бошад, дар даври якум намояндаи Кореяи Ҷанубӣ Ри Кум Сонгро бо 2 юко шикаст дод. Баъдан дар даври чорякниҳоӣ бо варзишгари Муғулистон Ёл Казирбек даст ба гиревон шуд. Ҷебов ин ҳарифи худро бо партофти бисёр зебо шикаст дода ба даври ниманиҳоӣ баромад. Дар даври ниманиҳоӣ Обид Ҷебов бо варзишгари кореягӣ Ким Чен Йонг дорандаи медали биринҷии чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ва медали нуқраи Гранд Слам сабқат кард. Пас аз кӯшишу талошҳои зиёд ва муборизаи шадид, Ҷебов дар шикаст додани Ким Чен Йонг муваффақ омад ва акнун барои медали тилло бо Эмомалӣ Нуралӣ нерӯ месанҷад. Финали тоҷикӣ дар рӯзи якуми чемпионати Осиё дар вазни 66 килограмм воқеан ҷолибу диданӣ буд. Зеро бори сеюм аст ки Обид Ҷебов ҳамроҳ бо Эмомалӣ Нуралӣ рӯбарӯ мешаванд ва як рақобати пурэҳсосеро нишон медиҳанд. Эмомалӣ Нуралӣ дар ин рақобат баромади дурахшон нишон дода тавонист ки бори сеюм бар Обид Ҷебов ғалаба ба даст биёрад. Ин пирӯзӣ аҳамияти таърихӣ дорад, зеро воқеан ҳам охирон маротиба Комроншоҳи Устопириён соли 2017 дар қаҳрамонии Осиё медали тилло ба даст оварда буд.
یادآور می‌شویم که امومعلی نورعلی قهرمانی جهان میانی جوانان و همزمان برنده مدال نقره قهرمانی جهان میانی کلانسولان است. اینچنین از گرند اسلم ها 3 طلا دارد، 1 نقره و 1 برنجی. عابد جبف باشد که صاحب نشانی برنجی چمپیونات جهان و 3 نقره گرند اسلم ها است. با خزینه دستاوردهای خود باز 1 نقره چمپیونات آسیا را وارد نمود. زینه‌های سوم را در وزن 66 کیلوگرم ورزشکار کره‌ای کیم چن یونگ و نماینده جمهوری مردمی چین سوی زیانگ از آن خود نمودند. جودوکاربانوی مشهوری توجیک مدینه قربانزاده برای نشانی برنجی چمپیونات آسیا مبارزه میبرد. مدینه قربانزاده در دور اول نماینده هنگ کنگ چین وای سوم لاو را شکست داد. بعدا در دور دوم با ورزشکار هندوستان شردها کدوبال چوپاده دست به گریبان شد و توانست که با نشان دادن چست و چالاکی و هنر و مهارت بلند حریفش را شکست بدهد. بعدا در دور نیمه‌نهایی مدینه قربانزاده با ورزشکار مغول ناندین اردنه میاگمارسورن با تتمی برآمد ولی متاسفانه با 1 وزری شکست خورد. اکنون رقابت را برای نشانی برنجی چمپیونات آسیا با نماینده هنگ کنگ چین شوک کی سیو ادامه می‌دهد. مدینه قربانزاده در رقابت برای نشانی برنجی ورزشکاری با تجربه هنگ کنگ چین سوی شوک کی 30 ساله را شکست داد. البته برای مدینه آسان نبود ولی از مو اراده قوی نشان داده توانست که صاحب اولین مدال برنجی قهرمانی آسیا میان کلانسالان بین ورزشکاران تاجیک بشود. مدال برنجی دوم را در وزن 52 کیلوگرم ساچی اوچیای ژاپنی، مدال نقره را نماینده مغولستان نادین اردنه میاگمارسورن و زینه اول را ورزشکار ازبک سیتا قدمبویوا صاحب شدند. бинандаҳои азиз, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки ҳамкоронамон то ин соат баҳри шумо омода намуданд. тансияту хонаобод бошед. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, дар ин бахш шуморо бо вазъи обу ҳаво дар мамлакат барои фардо шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 4-9 дараҷа, рӯзона бошад 14-19 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар ноҳияҳои аловида борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 9-14 дараҷа, рӯзона бошад 17-22 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 6-11 дараҷа, рӯзона 14-19 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳавои тағйирёбанда асосан бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 8-13 дараҷа, рӯзона бошад 14-19 дараҷа гарм. дар ноҳияи кӯҳӣ шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 8-13 дараҷа, рӯзона бошад 13-18 дараҷа гарм. дар ноҳияи кӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 14-19 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри душанбе ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво шабона 10-12 дараҷа, рӯзона бошад 16-18 дараҷа гарм мешавад. бинандагони азиз, чунин буд маълумот доир ба вазъи обу ҳаво барои фарду 17 апрели соли 2026. тавсиятию хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. хайр, саломат бошед.